سرخط خبرها. ҳалокати ду шаҳрванди Тоҷикистон дар сӯхтор. Писари Каромат Шарипов гуфт кори падарашро идома медиҳад. ва ҷасади Гулбиддин Зиёбековро барои ташхис аз гур берун кардаанд. салом. оғози ҳафтаи нав бароятон хуб бошад. бо умеди тансиятии шумо барномаи навиди бомдодиро оғоз мекунем. ман шаҳлои абдулло то 10 дақиқаи дигар шуморо ҳамроҳӣ хоҳам кард. ҷасади Гулбиддин Зиёбеков сокини ноҳияи рошқалъаи вилояти Бадахшонро ки рӯзи 25 ноябр ҳангоми амалиёти мақомоти интизомӣ кушта шуд, барои ташхиси дубора аз гур берун карданд. пайвандонаш ба радиозодӣ нақл карданд ки коршиносони суди тиббӣ барояшон гуфтанд эҳтимол дар ҷасад 2 тир боқӣ мондааст ва онро барои санҷиш бояд берун оранд. марги Гулбиддин Зиёбеков дар рӯзи 25 ноябр боиси эътирози 4 рӯзаи сокинон дар Хорух шуд ва мақомот бо ҷомеаи шаҳрвандӣ ба мувофиқа расиданд ки ин ҳодисаро одилона тафтиш мекунанд. пас аз хатми эътироз дар рӯзи 28 ноябр 44 нафар фаъолони ҷамъиятӣ ба ҳайси намояндаи эътирозгарон интихоб шуданд то бо мақомот ҳамкорӣ кунанд. онҳо рӯзи 19 декабр дар як ҷаласаи худ аз рафти тафтишот изҳори норозигӣ карданд. дар ҷаласаи охир фаъолони ҷамъиятӣ тасмим гирифтанд ки ба Рустами Эмомалӣ раиси маҷлиси миллӣ муроҷиат кунанд. мақомоти тафтишотӣ шурӯъ аз додситонии кул ва вазорати корҳои дохилӣ дар робита ба норозигии ҷомеаи шаҳрвандӣ ки чанд рӯз пеш дар расонаҳо нашр шуд то ҳанӯз посух надоданд. ҷомеаи шаҳрвандӣ ҳамчунин аз мақомот мехоҳанд маълум кунанд ки чаро дар эътирози рӯзҳои 25 ва 28 ноябр силоҳ истифода шудааст. шаби 18 ба 19 декабр дар натиҷаи сӯхтор дар вилояти Маскав 2 шаҳрванди Тоҷикистон, як зан бо писари 7 солааш ба ҳалокат расиданд. сӯхтор дар як манзили кӯҳнасохти дуқабата дар ҳудуди ҷамъияти боғдории Дружба дар канори шаҳри Пушкинаи вилояти Маскав рух додааст. хабаргузории русии Московский комсомолец хабар додааст ки сӯхтор дар пайи аз кор баромадану таркидани дастгоҳи обгармкунӣ рух додааст. бино ба иттилои хабаргузорӣ фоҷиа дар манзиле рӯй дод ки дар он 2 бародар аз Тоҷикистон ҳамроҳи оилаҳояшон зиндагӣ мекарданд. прокуратураи вилояти Маскав ҳалокати як зан ва як кӯдаки соли таваллудаш 2014 бар асари сӯхтор дар Пушкинаро тасдиқ кард ва гуфт як кӯдаки дигари соли таваллудаш 2015 бистарӣ карда шудааст. сухангӯи прокуратураи вилоят Наталья Григорьева гуфтааст тафтиши ин қазия ба додситонии шаҳри Пушкина супурда шудааст ва тафтишот бояд сабабҳои сӯхторро дақиқ кунад. русия мезбони ҳазорҳо муҳоҷирони тоҷик аст, вале ҳамасола даҳҳо нафар бо иллатҳои гуногун дар он ҷо кушта ва ё мефафтанд. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд масъалаи задани ваксинаи севум ба гурӯҳҳои осебпазир дар баробари бемории COVID-19-ро баррасӣ мекунанд, вале қабл аз он бояд на камтар аз 60% мардум 2 ваксинаи заруриро бигиранд. чаро? ҷузъиёти ин мавзӯъро дар гузориши Нигораи Фазлиддин ҳамроҳ мебинем. дар ҳоле ки бештари аз кишварҳои ҷаҳон бо хатари паҳншавии вируси омикрон рӯбарӯ ҳастанд, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон ҳам зарурати гирифтани мояи севуми ваксина бар зидди COVID-19-ро мавриди баррасӣ қарор додааст. дар назди вазорат гурӯҳи амалкунандаи мустақил оид ба масъалаҳои иммунизатсия созмон дода шудагӣ аст ва дар масъалаи бо вояи сеюм фаро гирифтани аҳолии гурӯҳҳои мақсаднок албатта оғоз кардан баррасиҳоро ва айни замон ин гурӯҳ бо як муддати муайян таваққуф дархост намуд, чунки сатҳи фарогирии аҳолии Тоҷикистон дар айни ҳол бо як воя зиёда аз 57% ва бо 2 воя бошад зиёда аз 47% аст. ва бинобар ин ҳамин тавсияи аввалро мо бояд мехоҳем ки комёб шавем, яъне то ба ҳадди имкон ба 60% бирасем. тибқи дастури Созмони ҷаҳонии тандурустӣ, агар камтар аз 60% аҳолии кишвар зидди ин беморӣ моякӯбӣ шуда бошанд, моякӯбии севумро метавон шурӯъ кард.
ба гуфтаи Наврӯз Ҷафаров дар сурати нарасидан ба ин рақам мақомоти тоҷик мавзӯи моягирии севумро баррасӣ хоҳанд кард. назари сокинон оид ба гирифтани мояи севуми ваксин мухталиф аст. мо барои бехатари ҷамъият, барои бехатари ки дар масъалаи таълими кор мекунем, мо розӣ ҳастем. ваксина ҳатмист. агар онро занед, беморӣ ҳам сабуктар мегузарад. ман аллакай 2 воя гирифтагӣ ҳастам ва барои вояи севум каме фосила дар кор аст. ду рӯз қабл ба Тоҷикистон 141,570 воя ваксинаи Pfizer-BioNTech ворид гардид. тибқи қарори ҳукумати Тоҷикистон, ваксинаи зидди бемории COVID-19 барои шаҳрвандони аз 18 сола боло ҳатмӣ мебошад. осон ва дастрас. хабарҳои навро аз канали телеграмӣ Радиои Озодӣ пайдо кунед. шаҳоб Шарипов, писари ҳомии шинохтаи ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик шуд. равон Каромат Шарипов рӯзи 16 декабр 7 муҳоҷири тоҷикро, ки дар вилояти Оренбурги Русия 5 моҳ боз дар шароити ғуломӣ бепул кор мекарданд, аз дасти корфармо халос кардааст. яке аз афроди наздик ба шаҳоб Шарипов рӯзи 18 декабр дар суҳбат бо пойгоҳи хабарии бомдод гуфтааст, ки ин муҳоҷирони тоҷикро як ҳамватани худашон бо ваъдаи 40-45 ҳазор рубл музди моҳона аз Тоҷикистон ба вилояти Оренбург оварда дар як вагони барои зиндагӣ номуносиб ҷой кардааст ва дар тӯли 5 моҳ дар сохтмон бепул кор фармудааст. ба гуфтаи муҳоҷирон, дар тӯли ин 5 моҳ онҳо ҳамагӣ як маротиба ва он ҳам ҳамагӣ 20 ҳазорӣ пул гирифтанд ва дигар тамоми ин муддат бепул кор карданд. соли 2017 шаҳрванди Каромат Шарипов, яке аз ҳомиёни шинохтаи ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик дар Русия, бекор ва худи ӯ ба Тоҷикистон ихроҷ шуд. Шарипов баъди беш аз 2 соли талоши бенатиҷаи бозгашт ба Русия моҳи майи соли 2020 дар 57 солагӣ дар Тоҷикистон вафот кард. писари ӯ Шаҳоб чанде пеш эълон кард, ки роҳи падарашро давом медиҳад ва ба ҳимоят аз ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик машғул хоҳад шуд. бахши як рӯзи таърихро дар таҳияи ҳамкорамон Хиромон Бақозода ҳамроҳ мебинем. 20 декабри соли 2011 дар ҷаласаи созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ тақозо шуд, ки беризоияти кишварҳои узви ин созмон ҳеҷ як давлати аъзо наметавонад ба кишвари хориҷӣ қаламравашро барои таъсиси пойгоҳи низомӣ фароҳам кунад. ин дар ҳоле буд, ки то он замон Русия бар асоси созишҳои дуҷониба бо Тоҷикистону Қирғизистон пойгоҳҳои низомии худро дар хоки ин кишварҳо ҷой дод ва Амрико ҳам мехост ҳузури нирӯҳояшро дар Қирғизистон тамдид кунад. созмони паймони амнияти дастаҷамъиро як созмони асосан зери назари Маскав меноманд. 20 декабри соли 2013 Думаи давлатии Русия қонунеро қабул кард, ки мегӯяд аз январи соли 2015 ҳама хориҷиёни хоҳишмандикор ё зиндагии муваққат дар ин кишвар бояд аз таърихи Русия имтиҳон супоранд. дар ҳоле ки довталабони кор дар Русия аз кишварҳои собиқ шӯравӣ аз ҷумла Тоҷикистон кам нестанд, бештари онҳо дар бахшҳое кор мекунанд, ки донистани ҳатмии таърихро тақозо намекунад. 20 декабри соли 1924 зодрӯзи Саъди Нисо ҳафиз ва як пизишки бемориҳои занона ва донишманди маъруфи тоҷик аст, ки барои рушди илми тибби Тоҷикистон саҳми зиёд гузоштааст. нақши ӯ барои таъсиси мактаби акушерию гинекологӣ дар Тоҷикистон хеле зиёд буда, аз соли 1980 то 1993 раёсати пажӯҳишгоҳи ҳифзи модару кӯдаки вазорати тандурустии Тоҷикистонро ба ӯҳда дошт. бонки миллӣ қурби асъоро барои имрӯз чунин таъин кардааст. $100 1129 сомону 85 дирам ва 1000 рубли русӣ 152 сомону 70 дирам муқаррар шудааст. бинандагони азиз, расидаем ба поёни барнома. фардо шуморо дар ҳамин вақту соат мунтазирем. худо нигаҳбонатон.